дастҳои шомили гурӯҳи А марҳилаи муқаддамотии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар минтақаи Душанбе бозиҳои охири худро доир намуданд. Тими Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ новобаста аз мусовӣ дар даври охир натавонист ба марҳилаи ниҳоӣ роҳ ёбад. Рақиби равшани шаҳри Кӯлоб дар бозии охир ҳайати ҷавонони Истиқлол гардид. бошгоҳи Регар Тадази шаҳри Турсунзода аз садри гурӯҳи А марҳилаи муқаддамотии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон дар минтақаи Душанбе ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа роҳ ёфт. дар доираи бозиҳои даври сеюми гурӯҳи А тими Регар Тадаз бо дастаи Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ дидор анҷом дод. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардида бо ҳисоби 2-2 ба анҷом расид. ҳисобро дар дақиқаи 11-уми қисми аввали нерӯсанҷӣ ҳимоятгари тими Регар Тадаз Ҳикматулло Расулов боз кард. ним ҳимоятгари дастаи Куктош Алишер Шукуров дар дақиқаи 32-юми рақобат голи ҷавобиро зад. қисми аввали нерӯсанҷӣ бо ҳамин натиҷа пушти сар шуд. дар дақиқаи 51-уми қисми дуюми дидор ҳамлавари тими Регар Тадаз Абдухалил Боронов дубора дастаашро ба пеш баровард, аммо футболбозони шаҳри Турсунзода натавонистанд ин натиҷаро то охир нигоҳ доранд. Алишер Шукуров аз ҳайати Куктош дар поёни бозӣ аниқтараш дар дақиқаи 90 голи дуюми худро вориди дарвозаи рақиб намуд ва дидори мазкур бо ҳисоби 2-2 ба анҷом расид. бо ҳамин тартиб тими Регар Тадази шаҳри Турсунзода аз садри гурӯҳи А бо 7 имтиёз ба марҳилаи ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон 2023 роҳ ёфт. дастаи Куктош бошад аз идомаи рақобатҳо бенасиб шуд. дар бозии дигари гурӯҳи мазкур бошгоҳи равшани шаҳри Кӯлоб ҳайати ҷавонони тими Истиқлоли шаҳри Душанберо шикаст дод. ин бозӣ низ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор доир гардида бо ҳисоби 3-1 хотима ёфт. дар рақобати мазкур аз ҳайати дастаи Равшан Амирҷон Сафаров, Акпак Крис ва Асан Малхас ба задани гол даст ёфтанд. голи ягонаи ҳайати ҷавонони тими Истиқлолро Муҳаммад Назриев вориди дарвозаи Равшан намуд. пас аз ин пирӯзии тими равшани шаҳри Кӯлоб аз зинаи дуюми гурӯҳи А минтақаи Душанбе ба марҳилаи ниҳоӣ баромад. лозим ба ёдоварист ки қаблан аз гурӯҳи Б минтақаи Душанбе дастаҳои клуби марказии варзиш Артиш ва Душанбе пеш аз муҳлат соҳиби рохати марҳилаи ниҳоии ҷоми Федератсияи футболи Тоҷикистон гардида буданд.